салом дӯстон, бо шумо ҳастам маҳмад амин назруллоев. Дарси нуҳуми ботаникаро оғоз мекунем. Дар ин дарс дар бораи афзоиши нашвии рустаниҳои гулдор суҳбат хоҳем кард. Ногуфта намонем ки ба канал обуна шавед, лайк монед ва подпискаро ва комментария нависед. Афзоиши растаниҳои гулдор ё ин ки пӯшида тухм, растаниҳои гулдорро растаниҳои пӯшида тухм низ мегӯянд. Ду хел мешавад. Афзоиши растаниҳои гулдор ду намуд мешавад. Афзоиши ҷинсӣ, яъне ки ира мегӯянд бо генеративӣ, яъне тавассути узвҳои генеративӣ ба амал меояд. Бо узвҳои генеративӣ гуфтем чӣ дохил мешавад? Мева ва тухм. Агар растанӣ тавассути мева ва тухм афзоиш шавад, ира мегӯянд афзоиши ҷинсӣ ё ки генеративӣ. Ва дигар намуди афзоиши чист? Нашвӣ. Ира мегӯянд чи? Вегетативӣ. барои чӣ вегетативӣ? Барое ки афзоиши растанӣ тавассути узвҳои вегетативӣ ба амал меояд. Ба узвҳои вегетативӣ чӣ дохил мешавад? Реша, поя ва барг. тавассути узвҳои наштвӣ афзун шудани рустаниҳоро афзоиши нашвӣ меноманд. ин қоидаро аз ёд кунед. афзоиши нашвии рустаниҳои кишта чанд намуд мешавад? Дар ин таблица нишон дода шудааст намудҳои афзоиши растаниҳои киштаи гулдор. Барои чӣ именно растаниҳои кишта? Барое ки зиёд кардани миқдори онҳо аҳамияти калон дорад барои хоҷагии халқ, барои инсон, ҳамчун маводи ғизоӣ, ҳамчун маводи ба дигар мақсадҳо роли калон дорад. Аз пайдо шудани замин инсон табиатро ҳамчун манбаи ғизо, ҳамчун манбаи маҳсулоти сохтмонӣ ва дигар чизҳо истифода бурдагӣ. Барои ин дар одамо дар кор аст ки миқдори растаниҳое ки мевадиҳанданд, миқдори растаниҳое ки барои хоҷагии инсон фоида доранд зиёд карда шавад. Ва афзоишҳои чунин тарзҳои афзоиши растаниҳои гулдор мавҷуд аст. Якум, зиёд кардани растаниҳои гулдор тавассути чи? Қаламча. Дуюмаш, зиёд кардани растаниҳои гулдор тавассути чи? Фарғуч. Сеюмаш, зиёд кардани растаниҳои гулдор тавассути чи? Пайванд кардан. зиёд кардани растаниҳои гулдор тавассути чи? Лунда ва тавассути чи? Реша ва решапоя. Решапоя ва пиёзак. Яъне ки дар ин схема омодагӣ шудааст ҳамаи намудҳои чи? Зиёд кардани растаниҳои гулдор, яъне қаламча, фарғуч, пайванд, лунда, пиёзак ва тақсими решапоя. Бо ин намудҳо растаниҳои гулдорро чӣ мекунанд? Зиёд мекунанд. намудҳои пайванд буд ба худаш ду намуд мешавад: қаламча пайванд ва мухча пайванд. ира дар ёдтон бигирем. тавассути қаламча кадом рустаниҳо зиёд карда мешавад? зиёд карда мешавад традискансия, гули бегония, садбарг, ёронгул, ҳиногул ё аз қаламчаи чи? Поя, яъне ки навда зиёд карда мешавад. Анҷир, арса, федорбед, қот ва баъзе дарахтон тавассути чи? Қаламчаи поя зиёд карда мешавад. Яъне ки ҳамин растаниҳое ки дар ҷо номбар карда шудааст ё тавассути чи? Қаламча зиёд карда мешавад. қаламча чист? Мисол як поя, як навдаро мегирем. инҷа хушомадагия. Мисол навдаи ток, навдаи ангуро баридагиян, дар замини сернам шинондагиян. дар натиҷа аз ҳар як ҳами навда чӣ мебирояд? Як растании нав мебирояд ва ҳамин растаниеро мегиранд, аделе мебаранд, мешинонанд. Мешавад чи? Зиёд кардани растанӣ тавассути чи? Қаламча. Қаламча шумо баҳоро мебинед ки мисол вақте бозор мере зиёд қаламчаҳо аст ки чи? Онҳоро мехарем ва дар хона мешинонем. Яъне ки як қисми навдаро мебаранд, дар хок мешинонанд, ҳамун қаламча реша медавонанд, навдаи нав мекунанд ва ҳамин метавонад як растании алоҳида шавад. дигар намуди зиёд кардани растаниҳои гулдор ин ном дорад чи? Фарғуч. Яъне ки ба ин тарз зиёд карда мешавад қот, бектошӣ, анҷир ва анор. ин чӣ хел карда мешавад? Мисол мегирем дарахт, бектошӣ дарахт истодагия. Як навдаи ҳамиро чӣ мекунанд? Хам мекунанд.
ва ба хок мепӯшонанд ва дар натиҷа аз ҳамин навда чӣ меброяд? Навдаҳои нав месабза ва ҳамин навдаҳои навсабзидагиро чикор мекунанд? Метавонанд ки дар дигар ҷо бушонанд, зиёд бишавад. Ином дорад чӣ? Фарғуч. Дигар намуди зиёд кардани растаниҳои гулдор и танобак мебошад. Бо танобак зиёд карда мешавад чӣ? Шаҳтути заминӣ. Мисол мегирем, ин як гул вақте ки як аз ягон бандаш чӣ кор мекунад? Як навда мебурӯяд ва ҳамин навда метавонад чӣ кунад? Ҳамин навда бо як гули нави дигар бисабзад. Ина мегӯянд чӣ? Афзоиш тавассути чӣ? Танобак. Дигар намуд аз решапоя зиёд кардан. Тавассути решапоя зиёд мешавад ғумой, аҷериқ, бӯймодарон ва дигари онҳо. Тавассути решапоя зиёд карда мешавад. Афзоиш тавассути лунда. Ин картошкаро бигирем, агар мо картошкаро ба чанд қисм тақсим кунем ва дар ҳар якташ хеле якта чашмак бимонем. Аз ҳар яктаи ҳамин лундаи тақсимшудаи картошка як растании нав сабзида метавонад. Тавассути лунда тақсим мешавад, ки зиёд мешавад картошка, ноки заминӣ ё бошад тавассути чӣ? Тавассути лунда зиёд мешаванд. Афзоиш тавассути пиёзак, яъне ки пиёзро мегиранд, дар замин мешинонанд ва аз ҳамин пиёзак чӣ? Як навдаи нав месабзанд. Тавассути пиёзак инкишоф меёбад сирпиёз, гули лола, гули наргиз, занбақ ва дигарҳо. Инро мегӯянд афзоиш тавассути пиёзак, яъне ки ин пиёз агар мо шинонем чӣ? Якта растании нав мебурӯяд. Афзоиши растаниҳои гулдор тавассути пайванд, яъне ки мегиранд як растаниро ба дигар намуди растанӣ чӣ мекунанд? Пайванд мекунанд. Агар ки навдаро ба навда пайваст кунанд, ина мегӯянд чӣ? Қаламча пайванд. Агар ки мухчаро пайванд кунанд, мешавад чӣ? Мухча пайванд. Мисол мегирем, дар расми нишондагӣ ина қаламчаро мечаспонанд, қаламча инкишоф меёбад ва ҳамин қаламчаро мебаранд, дар дигар ҷо мешинонанд, мешавад чӣ? Зиёд кардани растанӣ тавассути чӣ? Тавассути қаламча. Тавассути қаламча зиёд мешавад себ, муруд, нок, олу, гелос, олуболу, зардолу, тут ва дигар растаниҳо зиёд карда мешавад. Ҳамин тавр бо мухча пайванд аст. Вақте мухчаро туқагӣ мегиранд, мухчаро пайваст мекунанд ва дар натиҷа аз ҳамин мухча якта навдаи нав мебурӯяд. Навдаи навро агар мо гирем дар любой ҷо, дар тамоми ҷо шинонем, аз он як растании чӣ? Комил, солим мебарояд. Афзоиш ба воситаи қаламчареша. Ира ҳамун намудай решаро мегиранд. Решаро як қисмашро мегиранд. Ҳамон як қисми реша чӣ? Навда мебурояд ва ҳаминро мешавад ки дар любой ҷо, дар тамоми ҷо бушнонӣ ва аз ҳамин як навдаи чӣ? Нав пайдо бишавад. Тавассути қаламчареша афзоиш меёбад тамашки боғӣ, настаран ва баъзе намудҳои чӣ? Себ ва растаниҳои чӣ? Ороишӣ инкишоф меёбад тавассути чӣ? Тавассути қаламчареша. Бехҷаст вақте аҳамият додагӣ боше, мисол бисёртар растанӣ ҷойгир аст. Ҳамин решаи растаниҳо чӣ кор мекунанд? тайхоқатӣ зиёд мешавад ва аз ягон қисмаш якта чӣ? Навдаи нав мебурояд. ҳаминро мегӯянд бехҷаст, яъне ки аз бехи ягон растанӣ чӣ кор мекунад? Меҷаҳад пайдо мешавад. Инро мегӯянд бехҷаст. Ина мисол дарахти главния, ҳамин дарахт реша медавонад ва дар ягон ҷои дигараш мебурояд. Мисол мо дар ҳавлӣ мо доштем, вақте тут монда як кунҷи хона буд, аввал тут реша давонда аз дигар кунҷи хона як хеле дарахти нав омада. Ира мегӯянд чӣ? Ира бехҷаст мегӯянд. Тавассути бехҷаст инкишоф меёбад сафедор, ғубайро, ёс, олуболу, тамашқ, маҳлаби русӣ, ларзонбет. Ин растаниҳо тавассути чӣ? Тавассути бехҷаст инкишоф меёбад. Афзоиш тавассути чӣ? Тавассути қаламча барг. яъне ки барга мебаранд, як барга мегиранд, мешинонанд
ва дар натиҷа аз ҳамин барг як растании чӣ нав мебурӯяд. тавассути қаламчаи барг инкишоф меёбад чӣ гули бегония, бриофилиум ё ки сабргиёҳ, сансевара, лимӯ ва бунавшаи узанбарӣ яъне ки сенполя тавассути қаламчабарг инкишоф меёбад. ира дар ёдтон бигиред бачаҳои азиз, и дар имтиҳон метавонад биёяд ва дар омадагӣ ҳам аст ба фикрам. яъне ки тавассути қаламчаи барг чӣ кор мекунанд? Қаламчаи барга мегиранд, мешинонанд, аз ва як растании нав пайдо мешавад. ба ҳамин намуд зиёд карда мешавад растаниҳои дар поён ном гирифта шуда. ва парвариши буфтагӣ. Парвариши буфтагӣ аз ҳама методи современие. мисол мегирем як растаниро мегирем буфташа дар шароити лаборатория чӣ кор мекунанд? Миқдори ин буфта зиёд мешавад ва дар натиҷа метавонем ки аз ин буфтаҳо растании нав пайдо шавад. ира мегӯянд чӣ? Парвариши бофтагӣ. ба ҳамин тамом мешавад дарси намудҳои афзоиши растаниҳои гулдор. дар ин мавзӯъ фаҳмондем афзоиш тавассути узвҳои вегетативӣ. дарси дигар, дарси 10 насиб кардагӣ боша, афзоиши ҷинсиро мефаҳмонам подробно дар шумо. саломат ва сарбаланд бошед.